бар асари ҳамлаи шахси номаълум ба донишгоҳи шаҳри лемани франсия 4 донишҷӯ захмӣ гардиданд. тибқи иттилои шоҳидони ҳодиса, шахси номаълум бо чӯбдаст мусаллаҳ вориди ин муассисаи таълимӣ шуда донишҷӯёнро мавриди ҳадаф қарор додааст. пас аз ин ҳамла ҷинояткор ҳангоми кӯшиши фирор кардан аз ҷониби кормандони полис боздошт шудааст. айни замон дастгир шуда мавриди пурсиш қарор дошта сабабҳои ба ин амал даст задани ӯ муайян карда мешавад. олимони донишгоҳи технологии Массачусетс дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико муайян карданд, ки дуди сӯхторҳои ҷангал боиси реаксияҳои кимиёвӣ дар стратосфера шуда ба нобудшавии озон, ки заминро аз радиатсияи ультрабунафш муҳофизат мекунад, мусоидат кардааст. бино ба гуфти олимон, сӯхтори ҷангал дар Австралия ба қабати озон осеб мерасонад. пас аз бартараф шудани сӯхтори ҷангал дар моҳи марти соли 2020 дар Австралия, як гурӯҳи мутахассисон коҳиши якбораи гази нитрогени стратосфериро мушоҳида карданд. кам шудани гази нитроген бевосита ба миқдори дуди аз сӯхтор ҳосил шуда алоқаманд аст. муҳаққиқон қайд мекунанд, ки марҳила ба марҳила аз байн бурдани газҳои вайронкунандаи озон бар асоси як созишномаи умумиҷаҳонӣ оид ба истихроҷи онҳо боиси эҳёи тақрибан 1% озон дар 10 соли охир шудааст. аммо сӯхтори ҷангал ба таври муассир ин беҳбудиро бозпас гирифтааст. таҳлилгарон бар он боваранд, ки дар баробари боло рафтани ҳарорати ҷаҳонии замин бар асари тағйирёбии иқлим, сӯхторҳо зуд ва шадидтар шуда ба қабати озон таҳдид мекунанд. дар қисми ҷанубии Таиланд боришоти чандрӯзи охир обхезии шадидро дар пай гузошт. аз ин офати табиӣ бештар музофотҳои Накхонси, Наратхиват, Патан, Пхаталунг, Сонгхла ва Яла зарар диданд. тибқи иттилои обҳавосанҷон давоми 24 соат дар Патан 148 мм борон боридааст. бар асари офати табиӣ дар ин кишвар зиёда аз 60 000 нафар зарар дидааст. дар минтақаҳои зарардида корҳои бартарафсозӣ идома дорад. дар Танзания аз зарбаи раъду барқ 7 нафар ба ҳалокат расида, 14 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. фафтидагони офати табиӣ бошандагони минтақаи Руква мебошанд. ин нафарон деҳқонон буда дар ҷараёни корҳои саҳроӣ дучори зарбаи раъду барқ шуданд.